барои саҳми бузург дар рушди дӯстӣ ва ҳамкории Русия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон бо тариқи суд метавонед ки ҳамро бозпас бигиред. ҳар касе ки гум мекунад ба айби худаш гум кардагист. Инак аксияи солинавӣ барои муҳоҷирони шаҳри Москва. Агар ба шумо духтури дандон лозим бошад, пас ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Барои сафед кардани дандон ё барои дандонҳоро пломба мондан ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон, пас ба ин рақамҳо дар тамос бошед. ҳатман аз номи мо гап занед, ба шумо тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк бимонед. Ба маълумоти ҳамаи шумо як ахбороти нав мерасонем ва баъдан ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Президенти Федератсияи Русия Владимир Путин ба сарвазир ва раиси парлумони Ҷумҳурии Тоҷикистон орден дод. Сарвазир ва раиси парлумони Ҷумҳурии Тоҷикистон барои саҳми арзанда дар рушди ҳамкорӣ ва дӯстӣ миёни Москву Душанбе сазовори орденҳои Русия гардиданд. Барои саҳми бузург дар рушди дӯстӣ ва ҳамкории Русия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон ордени фахрӣ дода шуд. Ёдовар мешавем ки чанде пеш раиси Ҷумҳурии Федератсияи Русия Владимир Путин кишвардори Ҷумҳурии Тоҷикистонро муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро барои хидматҳояш дар назди ватан бо орден дараҷаи 3 қадрдонӣ кард. Мегзарем ба қисми як ахбороти дигар. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қайд намуд: умедворем мардуми мо дар соли нав иқдому созандаву ободгарониро густариш медиҳанд. Раиси Ҷумҳурии Тоҷикистон дар паёми солинавияш таъкид кард ки тамоми дастовардҳои кишвар самараи истиқлолу озодӣ, сулҳу оромӣ ва ваҳдати миллӣ мебошад. Кишвардори Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни паёми соли навӣ мардуми Тоҷикистонро ва ҳамватанони бурунмарзиямонро бо фарорасии соли навӣ табрик гуфта ба мардуми тоҷик тандурустиву хушбахтӣ, файзу баракати зиндагӣ ва ба Тоҷикистон пешрафту ободии боз ҳам бештар орзу кард. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми мардуми тоҷикро дар паёми соли навӣ табрик намуд. Тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Дар ҳамиҷа оиди конкурсе ки дар канали ма рафтесай камтарак гап мезанам, бо диққат гӯш кунен. Чӣ хеле ки медонен дар канали ма конкурси калон рафтесай ва ман мехоҳам ки дар ҳами соли нав 2 рӯз баҳри шумо як аксияи дигар кунам. Нафароне ки мехоҳанд аз конкурси ма билет харидорӣ кунанд, ба аксия билет бихарен, ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем, ба 2000 рубл 20 дона билетон метиҳем. Номерои ватсапе ки дар рӯи экран мондагиай, дар ҳами рақамҳои ватсап картаи Сбербанкам свизат кардагиай. Дар ҳами карта сумтона партоен, карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад ва чектона дар ҳами рақамҳои ватсап равон кунен. Видеои призора дирӯз мо ба навор гирифтагием, дар канал ҳастай, бидроен видеои динагира тамошо кунен. Ҳамагӣ конкурси мо 66 дона приз дора ки 3 таш мошин мебошад. Мо 10 рӯз пас финала аниқ мекунем. Бидроен бахтона бисанҷен ва моро дастгирӣ кунен. Ғаниев нависонда: салом акаҷон, ма 15-ҳунда патент супоридам. Хонара ки ҳастем, як моҳа рафта биёен, патент мо намесӯзад акаҷон, илтимос ҷавоб медоден. Дар ҳолате ки як моҳа омаданӣ, метавонӣ моҳи дигаршам предоплата биспорӣ ва баъдан биёӣ. Намесӯзад дар ин ҳолат. Баха нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, мо аз шумо як чира фаҳмиданием. Ман документ накардам, не ки паспортум реда ғалтидай. Дар Аделай толика паспорт иммигратсионкара омада шаб набудам, аз кеве гирифтиян. Нагирам ягон корш метавонанд карда бародар, фаҳмонед, илтимос. Агар паспортата гирифта натонӣ, ягон кор карда наметавонӣ дар Федератсияи Россия ва ҳаққи гаштугузор карданам надорӣ. Яъне патент, регистратсия, мигратсиони карда ва паспорт доштан дар Федератсияи Россия барои шаҳрванди хориҷӣ зарурӣ ва ҳатмӣ мебошад. Долиев нависонда: ассалому алайкум, зангирӣ ҳозир пулакӣ аст, чи одамо 10 000 сомон гирифтанд. Ҳамин қонун аст. Ягон қонун нест оиди пардохт кардани пули қалинги зан. ҳар кас ба чени шароити худаш бурда пули қалин меспорад. И гапо дурӯғ намаш. Абдуллоев нависонда: салом акаи Сорбон, ҳамин шумо медонед 1 минут пас чӣ мешавад? Пешгуфторӣ мекунед. И пешгуфторӣ нестай бародари азиз, и хеле гап назан. Аз пеши худат сафсата нагӯ, илтимос. Диловар нависонда: баъди соли нав амнистия мешавад ё ки не? Амнистияи муҳоҷирон аниқ нестай. И аз ҷониби президенти Русия тасдиқ мешавад. Информатсияи аниқ нест ҳозир. Умарҷон нависонда: салом Сорбон, ма як модарам. Саволи ма оиди алимент. Агар алимента як моҳтиян, як моҳ не, қонун чӣ мега? Дар ин ҳолат шумо метавонед ки рафта ба суд ариза бинависонед. Дар ҳолатҳое ки пардохт намекунанд алимента, бо тариқи суд метавонед ки ҳамро бозпас бигиред.
Рабиев нависонда: Ассалому алейкум, акай Сорбон пешаки раҳмати калон. Акай Сорбон вайнои гражданин бошӣ, ба праваи тоҷикӣ гашта мешавад, такси кор кардан метонем. Дар Федератсияи Русия ба праваи тоҷикӣ кору фаъолият кардан мумкин нест. Праваи российский мегирӣ ва кор мекунӣ баъд. Восиев нависонда: пенсионеро бояд бепул паспортошона алиш кунанд. Ба саволи дигар, агар паспорти тоҷикиро гум кунӣ, барои гирифтанаш ҷарима меспорӣ ё копияш хатим мегирӣ? Бале, ҷарима меспорӣ. $10 ҷарима меспорӣ, баъдан паспорта аз сари нав вастанавид мекунанд. Паспорт гум кардан проблемаи ҳеҷ кас нест. Ҳар касе ки гум мекунад, вай ба айби худаш гум кардагиа. Тағоев нависонда: количествои билет чандай ака? Дар конкурси ма ҳамагӣ 13000 билет ай. Ба хотире ки мо бисёр аксия мекунем, билетҳои мо арзон ай, мо количествоша бисёр кардагием. Тақрибан 5-6 билет аллакай фурӯхтагием. Я ҳаракати дигар кунем, мумкин тамом шаванд ҳафтаи оянда. Баҳодур нависонда: акаҷон мара видварения кардагиянд, 1 сола ман набромадам Россия. Метонам баъди 1 сол продлит кунам патента. Дар ҳолате ки выезди тик шуда шава, баъдан метонӣ ки продлит кунӣ. Дар чӣ ҳолат продлит карда мешавад? Агар ту официально кор кунӣ, шартнома дошта бошӣ, трудовой договор дошта бошӣ, баъд бе граница гузаштан продлит карда мешавад. Лекин ту ҳозир видварения дорӣ. Дар ҳолати видварения доштан ту маълум ай ки патент ҳам надорӣ. Дар ин ҳолат худат ягон роҳ надорӣ. Бисёри нафарҳо дар ҳамин комментарияҳо ҳақорат менависонанд. Ман намедонам сабабаш чи ай. Зарари ма ба кадоми шумо расидай? Ма ба кадоми шумо ягон зиён овардам? Ман аввалот кӯшиш мекунам ки камтар фоидаи ма бираса. Фоидаи шумо да ма ҳеҷ вақт нарасида, ин намераса. Ҳамин фоидатонам ки намераса, илтимос зарартонам нарасонед. Маълум ай ки шумо як баздилен, одамое ки ҳақорат мекунед. Падар лаънат одамои бадбахто дар ҳамиҷа чизе мефуратон менависем. Ба шумо мардакен, биёин айпешӣ гап занед. Чӣ гапе дорен, дар рӯи одам гап занед. Ма чандин тор тадидагиам ки айпеш акаҷон гуфта ду дастат пеши бартай. О ба ҳурмат бошен. худтона ки ҳурмат карден, як кас ҳурматон мекунад. Агар шумо худтона ҳурмат кунед, ман ҳеҷ вақт гапи ганда намегум. Одамое ки дар инҷа гапҳои қабеҳ меган. ҳаволаи ҳаматона ба худо меспорам. Саиди нависонда: акай Сорбон, агар гражданин набошӣ, ба праваи тоҷикӣ мошин рондан наметонӣ. Ба праваи тоҷикӣ мошин рондан метонӣ, лекин такси кор карданӣ бошӣ, мутаассифона намешава кор карда. Максим нависонда: якум лайк, якум коммент. Зинда бошӣ бачаи оча. Худованд шуморо ҳифз кунад. Акаҷон мара регистратсиям як моҳ шид буд шидан шад. Ма билет дорам, метавонам рафта бе ягон проблема. Дар ҳолате ки дар ягон рейд нағалтӣ агар, бале метонӣ. Барое ки ту бе регистратсия гаштаси, аллакай и худаш метавонад ки административни правонарушения шава. Мумкин нест бе ҳамин ҳуҷҷатҳои зарурӣ гаштани муҳоҷиро. Зайниддин нависонда: ака нашоти регистратсия ягон навигарӣ мешавад дар соли 2023. Мутаассифона ягон навигарӣ намешавад. Танҳо як навигариша ма як ҳафта пеш қариб қайд кардагӣ будам ки қонун ба имзо бираса, агар муҳоҷиро бидуни соҳибхона мераванд, хучона регистратсия мекунанд дар ҷое ки зиндагӣ мекунанд. Ҳамин қадар ай, тамом. Куллоб нависонда: ассалому алейкум, ака май залатая корона 50000 гирифтагием. Тоҷикистон брам проблема намешава, ака илтимос ҷавоб биген. Дар ҳолате ки ту ҳамуро пардохт карданӣ бошӣ, Тоҷикистонам ки омадӣ аз ҳамиҷа кредита пагашенита споридан мегирӣ. Вале дар ҳолате ки агар пардохт накунӣ ва гирехтанӣ бошӣ ай ҳамун кредит, метавонанд ки тура запрет навиес кунанд ё метавонанд ки мактуб кунанд ба Тоҷикистон ки ту қарздорӣ. Амир нависонда: акай Сорбон, акаҷон ай Москва бояд Красноярск равам. Чӣ хел кунам ака? Ҳама видеота тамошо мекунам. Ҳамин саволамда ҷавоб медоден акаҷон. Хирсан мешидам. Оиди чӣ мегӯӣ ки чӣ хел кунӣ? Мисол ту аз Москва Красноярск сафар кунӣ ва дар ҳамунҷа монданӣ бошӣ ва кору фаъолият карданӣ бошӣ, регистратсията дар ҳамунҷа мекунӣ, патента дар ҳамунҷа мекунӣ, кор мекунӣ. Тамом. Ягон проблема нест дига. Тамошобинони азиз, ба ҳамин видеои имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.